салому дуруд мегӯем ба ҳама тамошобинони барномаи Комент Шоу. Чи тариқи телевизион моро мебинед ё чи тариқи ютубу, инстаграму, фейсбук ва дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. Ман бошад чун ҳарвақта Неъмат Салимзода ин лаҳзаҳо дар хидмати шумо бо нашри сеюми барномаамон ҳастам ва дар ин нашр мо бештар дар бораи рӯзи 1 сентябр яъне рӯзи дониш бо шумо суҳбат мекунем. Барои ҳамин хонандагони азиз таваҷҷӯҳ намоед ба тахтаи син. дӯстон, шуморо табрик менамоем ки шурӯъ аз 1 сентябр занги аввал садо доду дарсҳо оғоз гардиданд. Дар шабакаҳои иҷтимоӣ мо дидем ки волидайну хонандагон чӣ тавр ин санаро таҷлил намуданд. Барои баъзеҳо шодиовар он буд ки фарзандашон ба синфи 1 рафт. Шояд онҳо то ҳол аз азоби барвақт хестану наҳорӣ омода кардан ва бо 100 маротибаи дигар хез бачам аз дарс дер карди гуфтан бехабаранд. Баъзеи дигар ҳам баъди таътили тобистона фарзандонашон ба мактаб гусел карданду кӯчаҳо аз мактабхону донишҷӯ пурфайз шуда, хона ҳам орому холӣ мебошад. Падарону модарони азиз, биёед акнун мардонавор иқрор мешавем ки саратон сабуку ташвишатон кам гардид. як нафар дар фейсбук навиштааст ки ду гурӯҳ одамон 1 сентябрро дӯст медоранд: синфҳо 1 ва курсҳо 1, ҳамон ҳам 1-2 моҳ. Аммо барои корбари ҳамин 1 сентябр ҳам чандон бобарор набудааст, зеро ӯ дар шарҳи гуфтаҳои боло менависад ки синфи 1 будам, маро зада ба мактаб бурданд, аммо дар курси 1-ям ба роҳ баромадаму мошин маро зад ва ҳамин тавр ман 1 сентябрро бебарор таҷлил намудам. Воқеан дар миёни фарзандон ҳастанд нафароне ки 1 сентябрро бесаброна интизор мешаванд. ҳатто баъзеашон шаб бо либоси мактабӣ хоб мекунанд. Худоёрова Норӣ дар фейсбук навиштааст ки ман шахсан дар бачагиам ҳамин хел кардам. Чанд бор либосамро пӯшидаву дар болои сарам мондам. Қудратулло Раҳматуллоев мегӯяд ки то мактаб сар мешуд, ҳама ҷураю ҳамсояҳоро оварда либосҳоро нишон дода чиркин мекардем. Бо ҳамин боз кӯдаконе низ ҳастанд ки аз рӯзи аввал ҳис мекунанд ки мактаб барояшон дигар бохча нест. Почему не хочешь? Потому Почему? не умею писать. Так тебя научат. Уроки будешь делать каждый день. Сам не советую. 4-й год учусь. Спасите! Помогите! вале боз кӯдаконеро ҳам дидан мумкин ки то ҳол дарвозаи мактабро надиданду мехоҳанд аз дарсу вазифаҳои хонагӣ ва мактабу донишгоҳ халос шаванд. онҳо аз ҳоло ба ояндаи худ дилсӯзона менигаранд. Мам, а после садика куда пойду? Куда пойдешь? Да. В школу. А после школы? После школы? После школы в институт. А после института? После института на работу. А здесь-то тогда я буду. бовар дорам ки ҳамаи падару модарон баъд аз дарс аз фарзандонашон пурсиданд ки бачам имрӯз чӣ гуна гузашт ва дар мактаб чӣ кор кардед. мо низ баъд аз дарс аз як хонандаи синфи 1 эҳсосоташро пурсидем ва ба мо чунин ҷавоб дод. ҳамин тавр ба синфи 1 рафтан хотираҳои ҷолибро дар таърихи зиндагии мо сабт мекунад. ман дар як гурӯҳи фейсбукӣ дидам ки мардум рӯзи аввалин маротиба ба мактаб рафтанашонро чӣ гуна нақд мекунанд. ин ба ман писанд омад ва саргузашти чанде аз онҳоро ба шумо мехонам. аз ҷумла Гулбарг Ғафуровна он писханди ҳамсинфонашро ки он замон барояш сахт дарднок буд, имрӯз ёд кардааст. зеро навиштааст ки соли 1981 бори аввал бо модарам ба мактаб рафтам. борон буд. аз мактаб даромадан қолини нави сӯбсӯр партофта буданд. пойафзолам лой буд, кашида даромадам. чанд вақт ҳама ба ҳолам хандида буданд. ҳеҷ аз ёдам намеравад. мисли Гулбарг Муҳаммади Худойдодов шӯхиомез навиштааст ки соли 1986 нахустин бор қадами худро ба даргоҳи илму маърифат яъне мактаб гузошта будам. лекин як чизро бояд хотиррасон намоям. вақте аз коридор бояд
синф дароям, аввал пойафзоламро кашида, баъд дохил шудам ба синфхона. Рустам Валиев бошад, 1 сентябри соли 1975 ду маротиба ба мактаб рафтааст, зеро дар навбати аввал бедафтар буд. Ӯ мегӯяд, аз назди синфхона гашта хона омада, дафтарамро гирифта баъд ба мактаб рафтам, ҳарчанд ки рӯзи аввал ҳеҷ чиз нанавиштем. Аҳли нисо мегӯяд, ки баъди аз мактаб ҷавоб шудан ба хона омада салом додааст, вале ҳама ба ҳолаш хандидаанд, зеро ӯ гапи муаллимашро такрор карда гуфтааст, ки падару модар ассалом, хурду калон ассалом. албатта ҳастанд модароне ки намехоҳанд ҳамсояҳо ё муаллимаҳо ва дигар хонандагон ба ҳоли фарзандашон биханданд. барои ҳамин кӯшиш мекунанд то фарзандашонро ҳарчи хубтар шустушӯ намуда тозаву покиза ба мактаб гусел кунанд. вале мо фарзандон аз гапи кӯча бехабару дар ғами ҷони худ намехоҳем, ки модарон моро орову торо диҳанд. лекин шумо хуб медонед, ку модарони мо аз усули ё базорӣ ё базурӣ хуб истифода менамоянд. охири август барои сарторушхонаҳо низ мисли як рӯзи пеш аз ид барои фурӯшандаҳо аст. онҳо дар ин шабу рӯз ба ҳар тори мӯй даромад меёбанд. барои ҳамин аз ин шабу рӯз лаззат мебаранд. рости ман як чизро нафаҳмидам. барои чӣ мо дар синфи як асосан алифбо мехонему ин қадар ҷуздони калон дорем? лекин синф ба синф боло меравем, фанҳои мехондагиамон низ зиёд мешаванд, вале ҷуздони мо низ майда шудан мегирад. ва чун ба синфи 11 ё курси 4 расидем, дигар бидуни ҷуздон ба дарс рафта, вақти навиштан ҳатто хома ё ручкаи муаллимро гирифта менависем. ба ин гуфтаҳо мувофиқ мо аксияро ёфтем, ки биёед як маротиба онро мебинем. рости ман аввалин маротиба вақте ба донишгоҳ рафтам эҳсос кардам, ки бачаҳо дар чанд вақти аввал худро аз ҳад зиёд брюсливу ҷеки чан ва жан клод ван дам нишон медиҳанд. онҳо худро чунон ҷиддӣ мегиранд, ки гӯё донишгоҳ аз они падарашон бошад, вале аз байн чанде мегузароду бо онҳо хуб шинос мешавӣ, пас мефаҳмӣ, ки онҳо аслан як буданд. рӯзҳои аввали дарсӣ ман духтарони гурӯҳамонро дида фикр мекардам, ки онҳо ҳамсинфи ҳам ҳастанд, чун дар як лаҳза бо ҳам чунон дугона гаштанд, ки ногуфтанӣ. баъд фаҳмидам, ки одати духтарҳо ҳамин будааст. дар бораи донишгоҳ гуфтему мехоҳам ба шумо бирасонам, ки агар гирди ҷаҳон ҳам гашта бошӣ, боз дар курси аввал ту мисли синфи як ҳастӣ. лекин хубияш дар он аст, ки аксар донишҷӯёни мо дар курси якӣ бисёр хуб мехонанд ва ҳатто аз 90 балл ор мекунанд. чун ба курси 2 мегузаранд, 80 балл барояшон дардовар ҳам бошад, ночор қабул мекунанд. дар курси 3 75 балл барояшон додари 5 аст, вале дар курси 4 63 балл, яъне баҳои 3 ҳам барояшон як тӯҳфаи беҳтарин аст. ба донишҷӯёни курси аввал тавсияи мо ин аст, ки таҳсил дар мактаби олӣ он гунае ки муҳоббот мекунанд ва дар навори баъдӣ мебинем мушкил нест, фақат роҳу равишро бояд донист. Make it very easy. 16 is 4 squared, right? And 9 is 3 squared. Now we have difference of squared. So we can write 4 plus 3 times 4 minus 3.
Now we use FOIL. 4 times 4 is 16, and then 4 times 3 is 12, so minus 12. Then 3 times 4 is 12, so plus 12, and 3 times 3 is 9. Now we cannot subtract 9 from 6, so we take this bar over, carry here, and then it is 16 minus 9, and then 16 minus 9. دوستان در این برنامه ما که اساساً درباره حیات شو بیزنس نقل میکنیم ما نیز تصمیم گرفتیم که از رفت درسخانه سرایندگان نیز برایتان چیزی گفته باشیم. همین طور ما یک نوار را یافتیم که روز 1 سپتامبر از رفت درسخانه صنفخانه ستاره های شو بیزنس ثبت شده است. البته هر یکی ما میدونیم که اگر در یک مکتب دو گروه صنف 11 باشد پس انیق یک گروهش آدمان میخوندگی و در گروه دیگر صاف بچه ها و دخترای خولیگان درس میخونند و بیاید حالا به شما گروه دومی صنفخانه ستاره های شو بیزنس تاجیک را نشان میدهیم. دوستان عزیز ما رسیدیم به فرجام برنامه خود. تا برنامه های دیگر ما را در اینستاگرام، یوتیوب و فیسبوک پیگیری نمایید. در زیر هر نوار ما شرح خود را بنویسید تا ما بتوانیم که خواسته شما را برآورده ساخته باشیم. برای همین تا دیدار خیر.